ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libus TV. имрӯз барои шумо материалҳои дубайский поплен ҳастанд. нархшон 120 сомон буд. идона скидка 100 сомонӣ. санг хамелеон тозаш ира мо дошта будем, тамом кардем. ина бо барои шумо вардем. ина марҳамат кадомида дар кор мешавад. фақат скриншот мекунед, мепартоед. тоза якм сорт санг хамелеон. санг норма загия 120 буд, 20 сомон скидка барои моҳи шарифи рамазон. санго тозаша кадомида ки маъқул мешавад, фақат шумо скриншот мекунед, мепартоед. даставка тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон мо дорем. барои ҳамин шумо масъалаи даставкаша фикр накунед. даставкаш сразу мераса шумода. як ҳафта бори камтар даставка дер шид, барое ки хайр дида будем вазъият чӣ хел буд. мо Россия даставка кадан натонистем, барое ки намешид даставка када. соҳибои борам омада гирифта наметонистанд борошуна, барое ки проверка беҳад сахт буд. акози бор нағз шид, вазъият соз шид. шумо метавонед ки бепарво заказ кунед, даставкатон тез мераса. даставка ҳам самолёт катия, ҳам мошин кати. кадоме ки рейсош набоша, метавона ки мошин қайд заказ куна, дертар мераса. самолёт сразу мераса. чизое ки шумо дидистен 120 сомон будан. ё сангои хамелеон, ина ма бештар мегирам. санги хамелеон ҳам качестваш зурай, ҳам шишаи тоза. барои ҳамон шумо масъалаи сангшда вақте ки ма реклама мекунам, шумо да гап мезанам, шумо сомневаться накунед, чиба ки чизи тоза мегирен. сангои тозаш қатӣ. ҳама май болотар мегирам. чизое ки шумо гирифтистен 100%. май болотар мегирам. шумо хушро мебинед. чизои маъқултона барвақттар занг бизанед, заказ кунед. чиба ки тамом мешавад. мисолам як хел аста ки одаме аст ки тӯй дора, сразу ҳамаша мегира, баъд шумода намераса. марҳамат. чизои нағз сангои тоза 120 сомон, 100 сомон шидагия шумода. ай пештар мегирам. масъалаи сангша бисёр вақт шумо гап мезанем. сангш нормал задагия. гуло бетамоми намудаш ҳастай. ҳам компютери ҳастай, ҳам гулои настоящий задагӣ тайёр. аммо одамои даки намераса, бахшиш чиба ки шумо вақт шуда занг намезанед, баъд гулоам тамом мешаванд. ана мигул кадомида дар кор буд, мо наёфтем. ина нав бо овардагиам. марҳамат бинен кадомида дар корай. и гӯё ки одамое ки Россиядан ё барои шуморо капек ҳисоб мехӯрад. чиба ки як сол пеш ҳамёра 150 кам намегирифтем. 150 сомон буд. имсол ина барои шумо арзон шид. арзони чия? конкуренсия бисёр шава, арзон мешавад. мисол одамо иҷода барои 10 сум кор мекунанд. кадомит бачазантин барои тӯи маърака мегирен, ҳамин чиз шумода қилая ки бепул меғалта шумода. ам як 3-4 номи дига дорем. ози ҳамагӣ як ҷода як 100 та ҳастай. кадоми маърака дора, барои маърака мекардагиҳо беҳад арзон ҳисоб мехӯрад. касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шавед. касе ки обуна шудагиед, марҳамат як лайк монед. боқӣ сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.